Салому алейкум, ҳамватанони азиз. Салому алейкум ба кулли пайравони Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Аллоҳ шуморо нигаҳбон боша. Худованд аз шумо розӣ боша. Имрӯз як мусибат бар сари як падари азиз омадааст. духтари худро бо се набира ба хук спурдан. мехостам ҳамдардии худро баён кунам. падари азиз, аллоҳ шуморо сабри ҷамил ато фармона. ин дунё дунёи гузарост, дунёи имтиҳон аст. ҳар яки мо бозгаштмон ба сӯи Аллоҳ аст. ҳарчанде ки тез биравем ба назди Аллоҳ, ҳамуха хубтар аст, беҳтар аст, то ин ки дар ин сарзамини фасод, то ин ки дар байни ин халқи фасод зиндагӣ кардана, як лаҳзае, як минут пеш аз ин дунё рафтану падруд гуфтан валлоҳи беҳтар аст. ҳар як қадами мо ва шумо морандаем ва дуо карданиам дар ҳаққи раҳмати ин модар ва писаронаш. худованди мутаол, эй Аллоҳи бузург, ин модари азизи моро забони буро бите аз савол ҷавоби мукар ва накир осонаш бигардон. Аллоҳи бузург, ин модари азизи моро гӯша пур аз нури раҳмати худат бигардон. Парвардигоро, ин модари азизро гӯша пур аз боғҳои ҷаннат бигардон. Парвардигоро, гӯри ин модари азизро аз ин дунё дида кушодтар бигардон, равшантар бигардон. худованди мутаол, гуноҳҳои кардагии ин модарро афв бигардон, охиратша обод бигардон, ҷоша ҷаннат бигардон. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. хай худованд шуморо ҳидоят куна, нигаҳбонтон боша. хуш, якчанд сухани дига доштам ба бародарони муборизи мо, ба бародарони ҳақҷӯи мо. бародарони азиз, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. хуш, чӣ гуфтаниям? валлоҳи бародаро, ин раҳи осон нест. ин раҳи мубориз. агар раҳи осон мешуд, ба мо ва шумо намерасид. хуш, чӣ гуфтанем бародаро? шумо фикр накунед ки мақсад тоқа ҳастен, танҳо ҳастен, пушаймон ҳастен. шояд Аллоҳи бузург имрӯз аз мо ва шумо як имтиҳоне гирифта бошад ки дар ҳамин роҳ мо биромадем. ки содиқ аст, ки муъмин аст, ки мақсад ширк ба худо мекуна, душмани Аллоҳ аст, то ин ки имрӯз мо бидонем. ба ӯ хотири мо имрӯз ин раҳа интихоб кардем, ба хотири худ, ба хотири Аллоҳ, ба хости Аллоҳ. ва Аллоҳ ҳар одама дар ин раҳ ҳидоят намекуна. ай 9 миллион тоҷик, эй бародаро, ай 9 миллион тоҷик, як 10-15 ҳазораш хая ақибай рӯша нишон надодестай, 300-200 чанд одам биромадай дифоъ кардай. машааллоҳ. не ки бародаро шумо фикр накунед ки шумо каме, чунки Аллоҳ бо мост. иншааллоҳ мо як дарахте шинондем дар ҳамин ҳаёт. мехоҳем ки ҳамун дарахт калон шава, мева куна, ҳамун меваҳои ҳамун дарахт фарзандои мо ва шумо бихӯра. гарчанде ки мо ва шумо ҳам нахӯрем бародаро, аз ҳамин дарахти шинондаи мо фарзандои мо ва шумо иншааллоҳ мехӯра. ба ҳамун хотир мо ва шумо дар ҳамин раҳи мубориза биромадем, дар раҳи дифоъкунӣ биромадем, то ин ки фарзандои мо намоз ба ҳазур хонда битонанд, то ин ки духтарҳои мо ба ҳазур сатру ҳиҷоби карда хушона битонанд. аллоҳ шуморо ҳидоят куна, аллоҳ шуморо сабур куна. ин кор мақсад сабр дар кор аст, тоқат. як муддати кӯтоҳ иншааллоҳ вақтеш меша ки уже ҳамун вақт худаш мераса, шумо худтон мефаҳме. ин ҳамаш ба хости Аллоҳ ай. ҳамун вақт иншааллоҳ шумо мехезе бародаро. ҳеҷ кас шуморо намега бихе. ман намегум бихе, як каси дига намега бихе.
иншааллоҳ ҳамихи агар сидқам бошӣ ва аллоҳ қасам, аллоҳ худаш дар дилат медозад ки бихе фалон ҷо бура ки фалон ҷода фалон гап рафтестай, худат мехезӣ баъди пой ададат мерай. ба ҳамон хотир бародар роҳ афтода наша. боз чӣ гуфтанем, як-ду тана як хеле душманои ислом зиёд ҳастанд, чӣ хеле мо шумо дидестем, мақсад сини мо санг мезананд. аз инҳо мақсад чӣ хел шумо бифаҳмонам бародарои азиз, майҳус нашен, зиқ нашен ки иҳо сини шумо санг мезананд. Иблис чӣ? иҳо ҳамин пайрави иблисанд, иҳо хизматгори иблисанд. шумо чӣ фикр кардед? шумо дар ин раҳ мебуред, мешитанд машаллоҳ меган, баракаллоҳ меган, тамом. Не, ин раҳ раҳи беҳад вазбинай. ин раҳ гуфтесам ку ин раҳи сабуронай. агар сабур набошӣ дар ин раҳ хитабой метӣ. дар ин раҳ ҳам хитабой метӣ, ҳам эмон табой метӣ. чӣ хеле ки ин рӯзи наи одамое ки сини мо шумо санг задестанд, ира ман яқинан медонам ки ман мулло нестам. ман бо муллоҳо ҳам суҳбат ҳастам. бо шумо фикр накунед ки тамом эмди даан гап мезана, бо мера як бутилка арақай дадастш, як гапи дигай даст. Не, мо ин рӯзо то бегаҳора чандин коро дорем, чандин плано дорем, чандин корора иншааллоҳ буд кардестем ки оянда фарзандои мо со зиндагӣ кунанд. мо кор накардестем, мо ай ютуб пул кор накардестем, мо исломи худмона бизнес накардем ки мақсад то бутем сум кор кардан гирем дам бигирем иҷа. мо ба хотири аллоҳ хестем, ба хотири фарзандаҳо ва занҳои модари худмон хестем. ба ҳамон хотир бародаро, аллоҳ сабуронро дӯст медорад. бо сабр бошед. як лаҳзаи дига 26 сол 27 сол ҳамин зулм болои шумо буд, як чанд муддати дига тоқат кунед, иншааллоҳ тайёр ҳастем. морам ҳетон мегум, ҳетонам нагуфтам, худтон уҷа мефаҳмед. ҳамин бардӯстан ёки фаҳмиден, мақсад худтон уҷа бад дард мекунед. ба эмонтон ҳамуҷа бад сидқан маълум мешавад. назди ман не, ман уҷа ҷомам мегирам, шояд ман ҷомам бигирам, не ки шумо ба худтона маълум мекунед ки бадантона. ба ҳамон хотир аллоҳ ҳидоятон кунад. так ба блогеро атфед натиен, иё як саган атфед чон натиен. ман ҳози изо мекашам номи ҳамин блогерое ки мегиримшон, валлои ман западло медонам. агар халиш бигирем, ман западло медонам ҳамин одаморо номшонад ба забоном гирифтан. не ки чикор кунам, агарам бигирем ки то ин ки фарзандои иё пага бинанд ки падари иё чихе ҷоҳил буд, то ин ки ҳамсояҳои иё шояд ягон ба эмонаш мара дард куна, дасти хича дароз куна ба сӯи аму. гӯш кунед. садои умед, умеди роҳнамои кит вай парвиз усмон нома ҳаром кардаги ту усмон пад. баъд шайх айхай шайхе чити як маймун вобши ба ҳамин 5 кас гуфтестам. ҳозираш да 5 кас. шояд ки ҳамин 5 каса бигирам, бо и мақсад мондагиш шояд як фикр куна, ҳамин роҳҳои бадаш бигарда, мақсад ҳақоратҳои мора дар назараш натова. одами муъмин бояд ба ғазаба боша, бояд ҳамин вайрон боша. ҳамчу бо хали одновременно бояд ҳамихе ранги море боша, бояд ҳамин як бевална боша. да ҳамихе чихе ман шумо бифаҳмонам, мақсад спокойни боша, мақсад добри хали ҳамин дили соф дошта боша. мақсад чихе ман шуморо бифаҳмонам, мақсад ки одам сифат боша. ман ранги шумо ҳамин номбар кардам тон блогеро, ман ранги шумо касофатҳо набуромадам авузубиллоҳ бугум, дини худма бизнес кунам. шумо айрӯи динтон мақсад ба номи дин ба гуфти худтон истифода бурде, соҳиби мошин шиде, соҳиби хона шиде, соҳиби чандин чизо шиде, айрӯи ҳамин шиде. майша яқинан медонам парвиз ти яташ ти, садои умед ти. усмон хай як успед накарди, так ҳамин корам карданем, хай шайтонӣ карди, ёз ҳамун духтарое ки фоҳишаҳо дар гирди то хурдистанд. хай аки тирам ҳисоб кунем мешава, барои чи ки баромади хита маймун карди дабайн ҳона фоҳишаҳо да бартай шайх ки гап да тиам ҳаму маймун да тирам дахл дорад. да ҳамин ҳарди ти ҳамин дик чи карде. ай сетаи дигат шумо ислома истифода бурде, парвиз ислома ти истифода бурди. айрӯи ислом
соҳиби чизе шидӣ, не ки ӯ чизи ти баракат надора. Аллоҳ ӯ чизе ти ма фарду рӯзи қиёмат мепурсад. ту ҳозир ҳақоратҳои моро мебинӣ, ҳамин 5 кас сира зама дига номбарто намекунам. ман бовар ки западло медонам ҳамин номҳои шуморо дар забонам бигирам, не ки бо охи бовар ки дардам мекунад ки шумо як бародару як йигитои нозанин, як йигитои ранги педик бугумтонам меша як кунен шумо. охи шумо нахоҳ хезинам қали кинен. шумо ҳақиқат ая ба лави домантон дига пушонда наметонед. бародаро, ай Аллоҳ битарсе. шумо хуб халқа фасод карде, барои гумроҳ бурде. ҳақиқат рӯзад е мардум. шумо дига тамом, шумои шайтонӣ, шумои кунтии шумо дар дуруи ютуб дига намегзара. дуруи ютуб ҷои ҳақиқат ай. ютуб барои чи блогер гуфта бояд ҳақиқата гап зани. на ин ки не шумо фасодо буроен прикол кунен, ё ки фалонча бехонай $10,000 ҷамъ меша, $3,000 расход кунӣ оё накунӣ. гирд ба гирди ҳамун хонаводагию бо ҳамун зани бечора пеш ҳамун кӯдако ту сиёнка мекунӣ. ту фикр намекунӣ ки пага ҳамун фарзанд калон меша, хеча дар ютуб мебина ки ҳамин халқ сиёнкаш кардесай дар ютуб парстесай. бимрен ай ҳамухали беномусо, ай ҳамухали садақаи кадаги шуморо ку ҳамун садақая накунем ба номи худо, ба номи парвардигор накунен ҳамун садақая. модарои азиз, гишнагида бимрен. хоҳарои азиз, агар ай касалия бимра фарзандотон, худтон бимре, зора накунен ҳамин хали ҷоҳилора ки шуморо и дунёдам қиёматам шарманда куна. и чӣ гапай ҳамин 50,000 риси ёрдамтон мекунан, намекунан, анами хел меоян сиёнкатон мекунан. ай Аллоҳ битарсен. охи то ҷое ки ман медонам ки меган садақат дасти рост қатика ки дасти чапат набина. чӣ гапай ҳамин як тоба илоҳӣ, як дук салафан качкара мебаранд, 20 сими дадаси и бачаш мета, 20 сим дадаси и бачаш, ҳамун зана ки бечора намита сиёнка мекунад, ҳамун гудакора нам ки сиёнка мекунад. ай Аллоҳ битарсе, накунен ҳам хали ёрдама. и чӣ хали хайр кунӣ ай. ина шумо худтона муллои демократа мегире, муллои замонаи ҳозира мегире. гӯш кине шумо ҳамин номи 5 каса гирифтагиум куно. гӯш кине шумо мая. шумо агар номус дошта бошед, агар исломи худтона бидоне, мақсад ирӯз моро меге ҳақорат мекунӣ. ҳо мо ҳақорат мекунем, моро дард мекуна. ирӯз моро дард мекуна, буромадем ҳақорат кастем. надаша очои шуморо ҳақорат мекунем, апои шуморо ҳақорат мекунем. медонӣ ба чӣ хотир? ба хотире ки шумо ҳаромхӯро, шумо фасодоро мо ина ирӯз шинохтем. хатия ман шуморо нигоҳ намекардам, ман шуморо гӯшам намекардам. медонед шумо як ҷоҳилед, шумо як гумроҳен. ба ӯ хотир ман гапа гуфтесам, ман шумо дози далелош қати гап мезанам. шумо худтон ози танг мегирен, худтона 12 сола мебуред, аъузу биллаҳ мегӯен, худтона хали кунтона медронен, ба қартоқтон гап мезанед, аъузу биллаҳ бисмиллаҳ мегӯен. бадбахто ҷаноби олие мегӯен ку худозадаи дигариш. пишти имом тапака шумо гирифтесен. ҳамун имом тапак набуд ки биромад гуфт ки ӯ як гумроҳ гаштагонанд, сатркуно, ӯ як худозадаҳои мақсад, ӯ як шармандакуни чизае, ӯ бояд чизи миллӣ пӯшанд. чӣ ба ӯро атвет надодӣ? чӣ ба имом тапака атвет надодӣ? майли, ай имом тапак метарсӣ. харашо, имом тапак худои шумо шудагиай, зангароя хелат. харашо иш. ман аз шумо да атвет доданӣ набуд, ман изо мекашам, ман западло медонам ба ҳамин видео. ҳамин видео кадесам, ҳамин через нихачу кадесам, шояд хуб набуро, яне ки ман мера мепартом. диюмаш як кончини дига, як мусафеди ки гур амолаш сухтагиай, модарои шуморо гуфт ки дар бари занои сатрдор мешинем, бу мекуна. мора модаромон, мора заномон, апаву хоҳаромон бу намекуна. барои ҳамин гапаш дардмон кад, буромадем дифоъ кардем. шуморо ки модарои шумо, занои шумо, апаву хоҳари шумо агар бугин боша, айби мо нестай бародаро. сини мо санг назане. баре занотона саршона бушӯед, тоза куне ки бу накунанд. баъд мақсад як кас дига мега дардтон мекунад. фаҳмидӣ? чӣ ба уна уз тариқи ҳарома нагуфте? чӣ ба уна ҳарома нагуфтем ки мақсад модарои мо ба сатр бошанд, бугин нестанд? чӣ ба ин гапа нагуфтем? барои чӣ ки як хелта охи найхалӣ мекунад, раҳмон гитлер меган ора. шумо ай Аллоҳи худтон наметарсед. шумо ислома бизнес кардед. шумо ҳозир оятҳои Қуръона ва ҳадисҳои Қуръона шумо гирифта бизнес кардесед. ҳамин худтона танг мегиред, зур мезанед. як одам мақсад یک هفته حاجتخانه نمیره، اگه میره زور میزنه کو شما خطونه زور میزنه مولای کنتیا تنگ میگیری خطونه. این آیت شدیدم این روز این مادر عزیز جنازه کده سای نعوذ بالله
4 تا тобут мондагӣ номи ҷаноби олиро гирифтесай. Ай худо битарс, ту дар ҷанозаи ту як хона як мусибатзадае рафтӣ ки 4 та тобут дар як хона биромадесай. номи ҷаноби олӣ ту гӯҳ мехӯрад ауҷа. ҷаноби олӣ ту агар қадр медошти дар пеши ҷаноби олӣ як бор мегирифт микрофона ёки дари хона яктай ту мерафт мегуфт хай зиндагӣ ҳамияй бандагӣ ҳамияй хая ки худо раҳматшон куна ҳамдардӣ мая қабул куне ба як рӯзе як тайтра хесай гуфтае ҳами қасоло тоҷикора киштесан ба як рӯзе 5 та мурда урус тоҷикистон рафт биромад гуфт ирысай ирыс Путин инами ҳеч канеса як ҳеч каяй вай барои ма во ту мегем ҳеч каяй мулои кунти ма барои ту гуфтестам унамура меги христиана и хелай у хелай як бонҷш бумра мебура мега принимите мою соболезни эмом тапак ту ки хта ки ҳисоб мекунӣ эмом тапак басай мардими мо уже ишор шуд мардими мора ту ишор кардӣ эмом тапак ту мора давлат бедавлат кардӣ мо омадем давлатҳои обода дидем ишор шудем мо омадем ҳақиқат айҷа дидем ишор шудем тамом дига сари раи моя тишка гирифта наметавонад ма дар ҳамин раҳ ҷон ба ҳақ месупорам шумо фикр накунед ки ман тавба ва надомат мекунам абрат намегардам ба ҳамун хотир ман шумо як гуфтесам блогерой кун ай ҳамин раҳ бигарде ҳамин раҳ нагарде нарчилика диде ин ҳамин раҳ пешнон мекунам агар ман накардам ба ҳама бародарои тоҷик ман шумо хоҳиш мекунам бародаро мақсад ҳамин 5 одама ай пештон биромадагид валлои чӣ коре мекунӣ гуноҳша дар ҳамин дунёрам ба гардан мегирам дар қиёматам бародарои ман ҳаста иншалло давом мета и 5 каса убрат намекунӣ значит ҳам 5 кас одамои шумое ира ман медонам ира халқи тоҷик ҳам медонам ҳо ки инау ҳаромое ки дар тагои видеои мо комментари менависа ҳақорат мекунад на очамон мемона на занмон мемона валлоҳи мо шуморо ҳеҷ намегем ба ӯ хотире ки мо медонем ки шумо халқ несте ягон одами простой несте шумо ҳамат коргарои давлатен солҳои пеш айдами мо сиро пешкин мекардем айдами муборизо ҳозир диде ки уже ҳақиқат рӯ задаге халқ хестаге дига ҳеҷ чико карда намеайдасон ҳеҷ намея гирифтем фақат комментари менависен ёи халиян ёи халиян аллоҳ хортон кунане ки бо аллоҳ ҳам хелам ҳидоятон куна валлоҳи ман дига ҳеҷ гуфтанитон нестам аллоҳ ҳидоятон куна ба ҳама бародаро гуфтанем ки мақсад шумо паника набардоред сабр куне тоқат куне ҳамаш хуб меша пеш ай ҳами суди сиёмин ай ҳамаи ту хоҳиш мекунам ма видео кардагиам хитоб ба ҳайвоналия ёки эмомалия кардагиам сеюм видеои май бидроен тамошо кунед ма хитоб ма кардагиам